радиои фарҳанг рӯзи 26 март аз даргузашти ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон раҷаб ҳусейнов дар синни 80 хабар дод. дар бораи сабаби марги ҳунарманд чизе гуфта нашудааст. устод раҷаб ҳусейнов тоза моҳи августи соли 2021 ба синни 80 расида буд. раҷаб ҳусейнов ҳунарпешаи театр ва синамои тоҷик 15 августи соли 1941 дар шаҳри душанбе ба дунё омадааст. ӯ аз соли 1980 узви иттифоқи киноматографистони тоҷикистон ва иттиҳоди шӯравӣ буд ва аз соли 2000 сазовори унвони ҳунарпешаи шоистаи тоҷикистон шуда буд. раҷаб ҳусейнов соли 1964 донишкадаи театриву ҳунарӣ ба номи Островскии шаҳри Тошкандро хат намуда то соли 1998 дар тӯли 34 сол дар театри давлатии академии драмавӣ ба номи Лоҳутӣ нақш офарида, аз соли 1998 ҳунарпешаи театри давлатии драмавии русии ба номи Маяковский буд. дар қариб 60 спектакл аз қабили Гамлет, шаби гирифтани моҳ, Рустам ва Суроб, дод аз дасти ақл, розанҳо, маро тарк накун, шаби охирини Суқурот нақшҳои хотирмон бозидааст. вале ҳунари раҷаб ҳусейнов дар синамо бештар зуҳур кардааст ва ӯ дар тоҷикфилм, киностудияҳои Москав, Ӯзбекистон, Минск, Афғонистон дар даҳҳо филм нақш офаридааст. қиссаи зиндони Павиак, Чор дарвеш, Ситораи Улуғбек, Ҷумаи ҳафтум, Робита, Тӯфон дар водӣ, Гаравгон, Сарҳади ором, Ҳафт домоди дуздидашуда, Себ аз ҷаннат ва филми бисёрқисматаи телевизионии Ҷура шикорчӣ аз Минархар намунаи аз қариб 50 филманд ки Раҷаб Ҳусейнов дар онҳо образҳои гуногун офаридааст.